Хоб, салому дуруду эҳтиромот ба бародаро, ҳамватано, шайтонпарасто, инсондӯстҳо. Умед аз Худо дорем, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Фикр кунам, ки ссылкаи навора кушодам. Агар фаромӯш накарда бошам. Хоб, дӯстдорони Эмомалӣ куҷо шуданд? Бисёр ҳамин аз чанд тараф ҳамин савол омада навиштанд, ки гӯё ки ман ҳамроҳи ӯ ҳастам ё ки раҳбари ӯ ҳастам ва ӯро ман медонам, ки куҷо шидан оно. Воқеан як аломати савол аст ин чиз. Гӯем, ки дар якду шабонарӯз, гӯем, ки куллан нопадид шидани тамоми ҳамон гурӯҳҳое, ки тарафи Эмомалӣ Раҳмона мегирифтанд, баъзеҳош, не ҳамаш, баъзеҳош мегӯм, ҳамаш мо то ҷон бадан дорем, мо қатъи на барои на Эмомалӣ нами зидди шумо местем гуфта, бигем, ки ҳамин лоф мезадагии инсонҳо дар ҳамин як шабонарӯз, бигем, ки ҳама гум шиданд. Тақрибан ама 80-90 нафар аз ҳамин ютуб канали ма гум шидами. Да як шумо ҳар рӯз проверка карда местум, ҳамон нигоҳ карда местум, яъне мухлисо обуна чанд қашид, хоб, чӣ гап шид, ҳамин хел буд. Тақрибан 80-90 нафар да як шабонарӯз ку отписаться кардагианда аз канал, яъне 4-5 рӯз пеш буд. Хоб, яъне ҳамхел отписаться кардан. Хуб, аслан ман фикр накардам, ки намон чизо ҳастанд, гӯем, ҳам братишкаҳо ҳастанд, братишкаҳои ба ном дӯстдорони Эмомалӣ Раҳмон. Хакувора чоплюс меган, шағол меган, шакал меган, ҳарчи меган, дӯстдорони Эмомалӣ мегум. Дигар ҳарчи ҳаст нест, бигем, дар осмон тоф ки дар руд мезана, ҳамватанат аст. Дигар мо ӯра мегӯм дӯстдорони Эмомалӣ. Аммо дӯстдорони Эмомалӣ дар ҳамин як шабонарӯз гум шиданд. Яъне чӣ бало зад, чӣ офат зад, ҳечи намефаҳмам. Ва барои ман навиштанд, ки ино куҷо шидан, ино куҷо шидан. Ростӣ, манам ранги шумо ҳастам, онора намедонам, куҷо шидан дар як шабонарӯз. Не ки як чиша медонам, ки пеш аз ин ба ном муллоҳо, бигем, ки ҳамон шайтонҳое, ки дар ниқоби мулло даромадагӣ, дар Тоҷикистон мардума ҳидоят мекардагӣ, муллоҳо, ба ном муллоҳо, ӯро пеш дароварда буданд. Ӯ ҳам зидди мо як мубориза бурда буданд, биромадан намешавад. Зидди нами ҳақиқат, зидди нами хоин, хиёнати Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон дар сари миллат кард, ира намешава ягон чихати оправдать карда намешава. Биромадан, як каме зур задан, як каме иси задан, усу задан, дидан намешава. Баъд стил алиш кардан, гуфтан, ҳамун стили пештара да мегзарем, лучше ҳами мардума дигар фан карда мегардем, тақдиру насибу дигар инамиву дигариву фалонӣ гуфта мегардем. Ино баъд ҳамун стилошона гирифтану рафтан. Ҳозир дигар о мафтун кардани мардум дан. Баъд аз ӯ бо як гурӯҳи дига бироварданд, бо ном Авангард буд. Хоб, ташкил карданд, барои ӯ ҳам хеле маблағҳои зиёд сарф карданд. Ин маблағи кам набуд, хеле маблағҳои зиёд сарф карданд, то ки, бигем, чӣ кор кунанд, инора зидди мо баранд. Ҷавонора ҷамъ карданд, хоб, пул доданд, студентҳоро экзамен карданд, экзаменошона бепул карданд, диплом додан одамода, унвон додан одамода, чӣ қа масрафҳо карданд, бигем, ки ва дар як шабонарӯз ӯам ранги намебари, дар як шабонарӯз намита. Энамита Васия гуфтанд, ку да як шабонарӯз ора гуфтанд, ки давай, Васия, гум ша тезай ҳамиҷа, резко маҳкамшон карданд. Ӯам як шабонарӯзда гум шиданд. Ҳамон ба ном муллоҳо, ки омода кардан, ӯошам дар як шабонарӯз ҳамин хел бигем, ки нопадид шид аз саҳна. Ва бигем, ки ине иношам, ки ба ном ҳамун блогер, ба номи дигар, барои иноам кам масраф накарданд, хеле масрафи хуб карданд. Исиша ҳаҷ бар, исиша расход кав, дар Дубай бар ёра одих кунанд. Бигем, хеле масрафи калон кардан барои иам. Инам овардан, ки ҳамун пеши мода, ба пеши моро овардан, ҳамун ростш кардан. Дадай мо тоқат накард, иқа шайтонӣ кардан, дурӯғ кардан. Ҳамин инсоне, ки ҳамин шайтон ҳаст, мошенникасу дигар ягон, бигем, ки чиш буд намешавад, яъне ӯ аз ӯ туғрӣ намегирад, дигар зидди ҳақиқат истода наметавонад. Воқеият бигем, зидди ҳақиқат истода наметавонад. Хулас, бигем, ки уношам гум шидан, иношам гум шидан, иношам гум шидан. Ман фикр кунам, ки Эмомалӣ Раҳмон ё ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон, не, би Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумат, ҳамн кулли сохтор ба раҳбарии Эмомалӣ Раҳмон, фикр кунам, ки ягон барномаи нави дига гирифта нашид, иш нашид, дигариш нашид, сеюмш нашид, чорумш нашид. Хуб, бо ягон барномаи дига гирифта. Барои ҳамн инора да як шабонарӯз нобуд кардан. Ай ҳама аҷибаш янгаи дигилтон буд ку, янгаи дигилтон, янгаи дигилтона файрод кардан, бурдан Тоҷикистон. Янгаи дигилтон ами як навор ай пеши Сомонӣ иҷозат додан. Ба фикрам, ами як рӯз омади, чӣ нагуфтан, гуфтан, ку чӣ кор мекунад. Рафт пеши Сомонида, ма соҳиб ватанам иҷада гуфт. Уҷа Эмомалида шукрона накард, шукронаи Эмомалӣ накард. Дар пеши Сомонӣ рафта, ки мисол шукронаи пешвои муаззами миллат ина обод кардааст, Рустам да шукрона, хулас, накард. Гуфт, ки ватан аймай. Иҷа Эмомалӣ подозрение кард, ки чио барои омад, ватан айма мегира ай дасти ма, чӣ гапе аст гуфта. Мегӯем, ки резко ӯро гирифтан, бардоштаниш. Короче, хулас калом, ё ҳамашон, бигем, ки ҳамун аз ташкил шида будан аз ҷинояткорҳо, аз ҷинояткорҳо ё ки инсонҳое, ки дар калаи ино ҷинояти дуруғакӣ бофта бор карда буданд. Ягон ё аз пеши худошон омада, бигем, ки дӯстдории Эмомалиро намекарданд ё ки намедонам, тарафдорӣ намекарданд. Ҳамон инсон аз манда хуб медонист, ки дар Тоҷикистон чӣ гап аст, кадом аҳвол аст. Бо аз ҳама аҷибаш, ки ноҳақ ҳамон инсон, бигем, ки дела шидагӣ аст. Ноҳақ, ноҳақ дела дошт, ягон гуноҳ кардагӣ нест, не ки бигем, ки дела дошт, ҷиноят буд, ҷинояткор буд, дар розыск буд, дар ҷустуҷӯ буд. Баъд бисёр ҷавонора бо делаҳои фальшивый карда, тарсонда, ӯро зидди мо бироварда. Мо аз ҳар як таи ҳамун, бигем, ки маълумотша доштем, ҳар якташа, ҳар якташа маълумотша доштем, бешӯхӣ. Даже мо дорем, навор намемонем. Ман шахсан худам дорам, ман худам да гарантӣ метам, дигаро да не. Ман навор дорам аз хонашон, якду таша аз хонашон навор дорам. Ҳол аҳволи очаша, зиндагии очаша мебинӣ, ҳол аҳволи зиндагии очаша мебинӣ, фикр кунам, ки саги ма аюда зиндагиш зур аючаюда саги ма, яъне ба дараҷа зиндагиш пастай. Ма ба тамоми нами квартирант будагим ку, зиндагим зур аст. Не ки ӯ хонаи хичо надорана, не ки аҳволи ӯ хонаро мебинӣ, оғилхона, оғилхона бар инай. Бачаш не ки дар Тикток рақс мекуна, бозӣ мекуна, ҳаяс мекуна. Зидди мо меброяд, Тоҷикистон тенҷай, ободай мега ку. Ман ёфтагӣ рафтагиан одамо бигем ки навор дорум, не ки сар наметам, вақти шава сараш метам, аммо лозим шава сараш метам ки бибинед шумо ин инами ки яъне чӣ ва чанд сол шидаги аст, очаша интервюш аст. Просто ман намехоҳам акура монам. Чанд сол шидаги аст, бачаш дар ғарибӣ аст, сумуш рӯӣ мекуна, намекуна, барои чӣ гирехтагӣ аст? Просто так делаш карда грезондагӣ ҳастанд. Оча ота дар уҷа бигем аҳволи бад, зиндагӣ бад, дастнигари духтар ҳастанд. Духтар аз ҳамун хонаи шуш ягон чӣ битан меёра, инами падару модара камкам ёрдам мекунад. Инами аҳвол бигем ки одамошама интервюша доштам, ҳамон бигем видеои хонашона доштам да. Шумо фикр накунед ки мо дар инҷа хаб мегаштем, не, мо орам якта якта меёфтем. Бо будан ки дар Тоҷикистон одамое ки умуман ягонтаи шумо намедонед о ки ҳастанд, мерафтан оста-оста ба ҳайси як раҳгумзада, ба ҳайси намедонам як меҳмон ё ягон тӯй мешидам минтақода, ягон чӣ мешид. Хулас як барномаеро мегирифтем ки ҳамон ҳеҷ кай ягон чӣ нафаҳма, ҳамон минтақада ҳамон ҳолат да рафта дар хонаи бигем ки ҳамон хонаи ҳамора, очаи ӯра, либоси очаи ӯра, пӯшоки отаи ӯра, гӯдакошона баъзеоша бигем ки акси навор пинҳонӣ мегирифтем ки ки ҳасти оташ, ки аст оташ, дар куҷо аст. Ҳамон инсоне ки аз Тоҷикистон бисёр фахр мекард ки тинҷ обод ватанам, не ки ман медонистем ки ӯра делошона фалшивӣ кардагӣ ҳастанд, туҳмат кардагӣ ҳастанд, тарсондагӣ ҳастанд, хотире ки биёранд бироранд. Баъзеоша пул қатӣ як чор танга дода, не ки аксараш дела доштанд. Ба номе ки агар ки шумо ҳамроҳи мо бошед, баъд мо шуморо мебахшем, яъне ки дигар ҳама Эмомалиро пуштигирӣ ки кардем, дигар бигем ки бахшида мешавем. Ба инами ному фамилияҳо бигем инора чӣ кор мекарданд, мебуроварданд дар тикток аз дигар ҷо. Аз куҷо ёфтан ҳамиёра? Ҳама ёра ай тикток гирифтан, дела кардан, файрод кардан, баъзеошона бигем оста-оста овардан, ахмақш кардан, даровардан. Не ки куҷо кардан, баъд ина дифоъ кард нашид. Хиёл кардан ки ино ба ин муборизаи ҳози мо ба инаи тикток медрорему ютубу дигар ҷо медрорем як гурӯҳ ҷавонора. Ӯ ҷавоно тама хоношона медидам, бовар ки ака ман камтарак инсонӣ дорам ки намемонам ӯ наворора. Ман камтар инсонӣ дорам. Зиндагии оча отай ӯра мебинӣ, зиндагии зану гӯдаки ӯра мебинӣ. Охир нахоҳад ҳамон инсон бихеза бигӯяд пешвои миллат Тоҷикистон обод карда, Душанбе зурай. Баъзеҳош Душанберо дидагӣ нестанд, ам фақат билет гирифтагӣ Душанбе қатӣ рафтагӣ омадагианд. Фаҳмӣ? Ки пешвои миллат Душанберо обод карда, Душанбе зурай. Не, хеле бад. Хулас ҳамиё ки ҷо шидан, савол ба шумо метавонед ки дар ҳамин зери навора мо чиётона бинависед. Яъне ир фармон шид, ира тарсондан ё ки яла уже аблава кардана сар кардан, то ки дига инами сиро фош нашава. Ҳукумат як ба як сири давлатӣ рост кард дар инҷа, як командае ки сири давлатӣ аз тиктоку аз дигар дигар ҷоҳо бигем ки як сири давлатӣ рост кард. Аммо анаку бояд ин сири давлатиро хеле сарната ку бирава. Бояд ира бигиранд, тоза кунанд, зиндон кунанд, намедонам, бигем нобуд кунанд, ки сир фош нашава, ки хеле пули калон расход карданд. Исмоил раҳбарои ёра ҳаҷ бурданд, кадоме ки ёра вербоват мекард, маблағ медод. Оле ба номи инстамегиру тиктокеру блогер дар Тоҷикистон як гурӯҳ ҳоҷӣ ҳам шиданд. Ана ҳамино куҷо шидан яки як бора? Мо гуфта будем ки оқибати шумо зиндонравӣ аст. Шуморо оқибаттон нобудӣ аст. Барои чӣ? Барое ки шумо ӯ гӯҳеро хӯрда истодем ки худто намедонед чӣ гӯҳ аст ӯ. Шуморо ҳукумат барои фоидаи худаш, яъне ки ҳамун Эмомалӣ Раҳмон бо ҳукуматаш истифода бурда истодааст. Яъне ин чиз дурӯғ аст. Ман барои ӯ гуфта будам. Якчанд ташқати алоҳидагӣ суҳбат мекардем, бо мебиромадан, остоста ром карда будем, мебиромадан, қатъи мо суҳбат мекарданд. Ман мефаҳмондам, мегуфтам: бародарам, ту коре кардаести, ки ҷинояти Эмомалиро пӯшондаести, худат намедонӣ, тура ҷиноят ӯй кагиян дела не ки мебардоранад, нобудтут мекунанд, просто нобуд мекунанд, ки инами сир пинҳон монад. Шумо як масъалаи сири давлатен, медонед, ози амира гуфтам, сири давлатен. Просто шуморо чӣ хел давлат омода карда, як соф инами бачаҳои кӯча бигем, инами бачаҳои оддӣ, айпаи зиндагишон будагии инсонҳо, шуморо просто вербовать кард, фан кард, дела кард, овард, шуморо бировард дар инаиҷа. Намефаҳмам, ман фикр кунам, ки ёра дигар ахоташон сар шед. Ана кадом як ташта гуфт, я бародар гуфт, ман занг задам, навиштааст, аз ӯ ҷа навиштааст, ки ки ту, яъне ки и мега, маро мешинохт. Вақте ман менавиштам, доимо салом мекардем, алек мекардем, хеле переписка мекардем, бо удалить мекардем, перепискамона тоза мекардем. Яъне вақте ман навиштам, ки салом алейкум, чӣ ҳол дорӣ, дар куҷои, ки ту гуфта навиштагӣ аст. Ин маълум аст, ки телефон уже дар дасти дигар одам аст, ки ту гуфта навишта бошад. Яъне якчанд то зирашда чизо буромадагӣ аст, гӯем, як майда майда ҳамон маълумотҳош ҳастане, ки аниқ дақиқ нест, ки ино куҷо ҳастанд. Не ки ман фикр мекунам, ки инора тоза мекунанд, дигар аз олами интернет шояд ёро гум кунанд, яъне зиндонам накунанд. Ман тарафдори зиндон карданшон нестам, ама анди ҳамун чишон кунанд, гумшон кунанд аз интернет, дига иҷозати интернет роӣ натиҳанд ёра. Ана бираванд, айпай зиндагишон шаванд, кор кунанд, гудакошонда нигоҳ кунанд, падару модарошонда нигоҳ кунанд. Ман тарафдори ҳастам, ман аслан тарафдори зиндоншавии ё нестам. Не ки аммо барои шумо як савол, ки бибинен, ҳукумат чанд гурӯҳра истифода бурд? Касе ҷавоб дода метавонад? Ман метавонам ҷавоб дода, чанд гурӯҳ истифода бурд. Ҳукумат ба ном муаллима зидди мо бироварда, яъне муаллиморо ба ном муаллим. Муаллими аслӣ намебирояд чо, муаллими лошахир, муаллими гишна, муаллиме ки гуфти ҳам гапо бо ҳамун чӣ зиндагӣ мекунад ку бечораҳо, ӯро бировардан муаллима. Ба ном мулло шайтоное, ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ино хусусан тайёршидаҳо ҳастанд, инора бироварданд. Ҷавононро ба ду гурӯҳ тақсим карданд, яке блогеру, дигаре авангард гирифтан, бировардан, овардан. Ҳам хел аст, овардан. Худи ҳукумат худаш ба тамоми қудраташ, амнияташ биромад зидди мо, дуздидан, угрожать кардан, тамоми кора кардан, куштан ва то имрӯз доранд дуздӣ мекунанд одаморо. Ин хел аст. Бале, чӣ кор карда тонист, чӣ кор карда тонист? Чӣ ай дастиш омад? Ҳечи наомад. Барои чӣ? Барое ки бо мо миллат ҳаст, мо бо миллат ҳастем, бо халқ, бо мазлумин. Мефаҳмед намера? Худо бо мост, аввалин чизе ки, дуюм миллат, мазлумин, мефаҳмед? Ва мо партофта рафтани ин масъалара, мо гӯё ки мазлумина партофта рафтем да. Чӣ хел аст, як мазлума дар кӯча биниву партои бирай, дастгирӣ накунӣ? Виҷдони худат амро мебардора ҳамчун инсон? Не. Мо ҳам инами кора инами партофта рафтанда виҷдон мо намебардорем. Мефаҳмед? Ана як ками дигар шумо фикротонро менависед дар ин масъала. Ман ками дигар дар бораи миллогерҳо гап мезанам. Миллогерҳо. Ман савол ба инсонҳое ки аз пушти муллоҳои ба ном муллоҳои мулло нестанд, ба ном муллоҳое ки шайтонанд, шайтон мебинем кунами шайтонҳоро. Ва якди инсон биромадан мегӯем ки баъзе дӯстон биромадан, мадам ҳамин ҳайрон шидам. Ва аз тамоми ҷои гапам як ҷои гапма ки ура ма гашта 300 бор гӯш кардам, ягон грамм ман дина гуфтагӣ нестам. Моллаҳои афсонагӯ гуфтагӣ ҳастам дар ҳамуҷа. Ва дар уҷа як чиз аст ки гуфтагӣ ҳастам ки як тарос мегирем, дута дурӯғи дигар мебофен, дигар ҳадису дигар чизоро мебофен, қисса мебофен, қиссагӯако. Анами ҷора ки мисол гирем, мада похри най дигар шумо чанд қа мебофен намебофен гуфтагӣ ҷом аст. Намиҷара гирифтагия нозир жалб кардагиян ки манда ки ту дина гуфтӣ ҳами гапа ки мада похрин аст. Ягон аснод оварда наметавонанд ки ман дар ҷои дин гуфта бошам. Ман динбоз гуфтагӣ ҳастам. Хоб, ва ҳама одамҳое ки савол барои шумо ҳасти, савол ира ман обши метавонам, обши одамое ки ба ман навиштан алоҳидагӣ ва дигара дигара, хулас фиравнам гуфтена, дигарам гуфтена, тура дар дигар ҷо мебудӣ мекиш. Ма аз ин чизо ку ман наметарсам. Боша, ҳар чӣ боша, не ки на смсотона сохранить кардан мондагӣ ҳастам. Ба ҳар ҳол ман ҳамун соҳиби смса кофта истодам ки навиштагӣ аст. Ман соҳиб шабқапам, ман дигар ӯро ба худо ба ягон чи не, ман худам прямой гуфтиам гапо. Бахтша мекушам, хушбахт мешава. Чиз ҳамин инсонҳо ҳаматон бигӯем ки дар зиндагӣ маълумоти динӣ дорен, хондагӣ ҳастен. Барои чӣ? Барои он ки шумо ҳамон ҷое ки ман хато гуфта мондагим, шумо фаҳмиден уҷарада. Мисол мегирем, маълумоти динӣ доред. Шумо дар як савол аст, ҳамин қасол медонистен ки ҳамин инсонҳо, ҳамин одамҳо ба ном дин, ба ном бигӯем ҳамин ба номи нами ҳамин мардума фан мекарданд, мардума кидат мекарданд, мардума дурӯғ мегуфтанд, мардума лахатрон мекарданд. Хитон ба забонотон гуфтем ки мо медонем ё киё ҳастанд, инора ҳукумат хонондагӣ ҳаст. Баъзеотон гуфтем, баъзеотон гуфтем ки инора ҳукумат баъд ғуломи худ кардагӣ аст. Баъзеотон мегӯянд ки ино ба пул фурӯхта шидагӣ ҳастанд. Хуб, 1 миллион версия қатӣ мехоҳен ҳаминро оправдат кунед. Савол барои шумо: чӣ ба ин ҳамин қадар хатогиро диден, шумо гап назаден, хап истодед? Савол: вақте медидем ки дин истифода мешид аз номи 4 шайтон, чаро хомӯш буден? Амира набаромаден, нагуфтен ки эй бача, ту куҷо ту дини ислома гирифтӣ ва Эмомалӣ Раҳмон ростш кардистӣ? Ки тамоми ҳамин гапи ман кругли ҳамун гапи ман аз аввал ман гуфтагӣ ман мубориза мебарам, ман ира до конца мебарам. Мақсади ман ин буд ки 4 шайтон Тамоми ислома, тамоми ҳадиса, тамоми ояра оқибатша меоранд ба фоидаи Эмомалӣ ва ба зарари мардум тамом мекунанд. Ҳар ҳадис бигана, мақсади ҳадис гуфтан, мақсади инҳо ҳамун дифоъ кардани Эмомалӣ через анамо ҳадис, через анамо оя, через анамо қисса меёранд, Эмомалиро дифоъ мекунанд ва через анамо оя, ҳадис, қисса мардума ором мекунанд. Тамоми ҳамон ояву ҳадис, ҳамон қисса охираш ба зарари Худованд бо тамом мешавад. Яъне ки Худованда гунаҳгор мебароранд ино. Масалан, Кӯлоб гуфтем, масалан, нами мурдагӣ 6 нафар аз як оила, масалан, 4 нафари дигар, 3 нафар буда, ду гулаки я занаки дигар ай сол пеш аз кумур мурда буд. Соле нест ки ёд нашавад. Ҳамаи ҳамин қиссаҳоро гуфта истодем, ки ҳамаи ҳамида меоранд, Худоро гунаҳгор мекунанд, Эмомалиро бегуноҳ мебароранд, халқа ором мекунанд. Дар нами мобайн бозӣ мекардагӣ аз номи дин, аз номи Қуръон, аз номи суннат, аз номи оя ва аз номи ҳадис, инами 4 шайтон ҳастанд. Чаро вақте ки мо 4 шайтона гап занем, шуморо қаҳртон мекунад? Чаро шумо пеш набаромаден, пеши нами шайтонҳоро нагирифтен, барое ки шумо факта аснод қатъи бештар метавонистен гап занед? Ҳозир ман ӯро наметавонам, ки инаи ояра хато кардӣ ё инаи ояра ғалат кардӣ ё инаи ояра бигем, ки ба икорш кардӣ ё ки инаи ҷаша хато кардӣ, инаи ҷа нодуруст аст. Ман ку ёро ку намефаҳмам, шумо мефаҳмед. Чаро шумо инами чиза то инами рӯз хомӯш истоден, набаромаден, ки ҳамао қатъи мубориза набурден, ки ту дурӯғ мегӯй, ту шайтонӣ кардестӣ, ту инаира барои манфиати Эмомалӣ бурда истодӣ? Ин барои манфиати золим оят омадагӣ нест, барои дифои золим ҳадис омадагӣ нест. Не ки ту тамоми ҳадиса, тамоми ояра ба фоидаи наму золим бурда ҳалш кардестӣ. Чаро мубориза набурдем? Савол барои шумо. Чиба хомӯш будем? Хап бистодем. Агар як ҷо ма билишғам, 100 та туғрӣ бугум, якта хато бугум, баъд мебироен ҳаматон доираву тавла гирифта. Ту медонӣ? Не, ман дигар гуфти ҳамун гапо иҷоза наметам, ки осиёби золима аз номи дин, аз номи Қуръон, аз номи суннат бичархонанд ва мардума маймунбозӣ кунанд. Пас биро, бародарам, ту медонӣ, мефаҳмӣ чиза, пас миён та бибар, навор ки бибиро, бибиро, таклиф кунем, бибиро, биёрем наву шайтоное ки бигем ниқоби диндан, биёремшон, пас бикашем сари масъала. Та биёр оя ва ҳадис қати биёр масъалара. Ма инаи дунё қати инаи хел мардум да биёрем, бифаҳмонем, ки то ки мардум бифаҳмад. Ҳукуматдории Эмомалӣ Раҳмона як ҳукуматдории золимира 30 сол шид, тарафе ба номи дин мечархонанд, тарафе ба номи илм мечархонанд, тарафе ба номи дунё чархондаестан осиёбша. Вақте мо мегӯем, ки ту иштибоҳ мекунӣ, мебуранд, мегӯянд, ки ту чӣ ба муаллима намегӯӣ, ту чӣ ба фалонира намегӯӣ, ту як бор гуфта будӣ ку инайтари. Не, биёни масъаларо як тараф монем. Гуфтам, хоб, ҷои иштибоҳ рафтагӣ аст, ҷои туғрӣ рафтагӣ аст, ҷои ғеҷидагӣ аст. Аммо ма қасдан ранги наи муллои шайтоне, ки дорем ба ном муллои шайтон, як 4 нафаре ки ҳастанд, ман қасдан ин корро накарда истодам ку, қасдан осиёби золим начархондаистам ку. Мардак биден, чӣ ба набаромаден то ин сол дин дифоъ кунен, дина дифоъ кунен, ки дина набаранд, барои чархондани осиёби золим истифода набаранд? Мебаромаден, мегуфтен, дин барои золим омадагӣ нест, дин барои муслим, мусалмон, мазлум омадагӣ аст. Биё иҷа, ту куҷо бурдести ӯ тараф дина? Бояд не кора мекардем. Ё ки мақсад дорен ояндаам шумо ба номи ҳамин бигем ки дин бичархонен баъзе чизҳоро, шояд иштибоҳи шумо аст ё ки ҳақиқати шумо аст. Не ки шумо дониста дина, ҳамон инсоное ки смсо кардагӣ ҳастин, шумо дина медониста будаин, чаро хомӯш будем ки 30 сол дин ба чархондани осиёби золим истифода бурд, бурда шид? Чаро шумо хап истодем то иқа сол? Инами қадар чиз, инами савол дар хитон бибуред, ҷавобутона баъд метавонед ки бигин, навор кунен, бибуроед. Баъзеҳот хомӯш, баъзеҳот дар ким киҷо, баъзеҳот пинҳон шидагӣ, баъзеҳот чеҳратона нишон наметен ва мебуроен, мара мегӯй ки ту мусулмонӣ, гуфтагӣ савола метӣ. Ман намедонам ера. Агар ҳамин забон қатӣ гуфтан қатӣ агар мусалмон бошӣ, пас мусалмоно ранги ту барӣ. Не ки ман фикр намекунам ки хитам ранги ман аз мада зиёдтар бошӣ, ранги ман мусалмонӣ. Барои чӣ? Барои он ки ман мегӯям ки бибро, пас мубориза бар, дифоъ аз дин ки аз ман накӣ, ман бас мекунам ин масъалара. Ту бибро, бибро, ту медонӣ ки унаму шайтон аст, худат иқрор шидаси, мо медонем о шайтона, не ки хай ҳоли ту медонӣ шайтона, пас мубориза бар, ту дифоъ дин накӣ, бародар, дифоъ мара накӣ, дифоъ Раҳмонова накӣ, ягон чи не, фақат динна, дина дифоъ кӣ. Наметавонӣ биромада дина дифоъ карда, ошкор наметавонӣ. Инсоне ки дина 30 сол мешавад ба чархондани осиёби золим истифода бурда истодааст, наметавонӣ унамура биромада дифоъ карда, наметавонӣ унамура бугӯӣ ки ту шайтонӣ. Мефаҳмӣ? Ту инами ҳадиса гуфтӣ, ҳадис туғрӣ аст, не ки ту инами ба фоидаи унаму бурда истодӣ, ин ҳадис ба фоидаи ӯ нест. Ту инами ояра гуфтӣ, бале, ту хондагӣ, ту медонӣ, ту маълумот дорӣ, ту нам ботиксӣ, ту мирзои, намедонам, ту ҷагаи, ту дигари, ту маълумот дорӣ, о тура хонондагӣ ҳастанд, ту хондагӣ ҳастӣ, ту хуб мефаҳмӣ ин чиза, ту аз мада хуб мефаҳмӣ ин чиза, не ки ту инамира ба фоидаи золим бурдестӣ ҳамин чиза. Тура хонондан ки дина ба чархондани осиёби золим истифода барем, ту ира карда истодӣ. Бибро, хатиш мубориза бибар, бибро, мардак ша, бибро, мубориза бибар. Ман бас мекунам, ман намекунам дигар, ман хаб мекунам, мегӯм уна соҳибошон биромада аз ман хубтар медонад. Не ки ман ҳамин чиза дарк кардистам ки барои мардума мазлум кардан ва осиёби золима чархондан дина истифода бурдестанд. Дуруст аст, ҳадисҳошам дуруст аст, оятҳоам ӯам хондагӣ ҳастанд, олим ҳастанд. Ӯ ман намегӯм ки ӯ ягон бесавод, далбаёб, ягон бигем ки ахмақ, бефаҳм ҳастанд. Не, олиманд. Ботиксиам олим аст, басавод аст, мирзошам басавод аст, дигарошам басавод ҳастанд. Ино ҳамун дина медонанд, олиманд дар ҳамун дин, яъне ки оли маълумот доранд дар дин. Не ки тов метан тарафи намун золим. Ман ҳамира гуфта истодам. Чаро шумо ба дин, ба номи дин, ба номи оя ва ҳадис мечархонед ва мебофен дар болош баъзе чизҳоеро мебофен, меорен ки ба фоидаи наму тамом шавад. Хоб, биброен, кане мада смс менависен ку, дух мекунен ку навиштанда, биброен майдонда смс бинависен, биброен статья бинависен ақаллан. Ки мисол нами Ҳоҷи Мирзо ё ки намедонӣ нами эшони ботикс намедонӣ, ё бо эҳтиром рафторш кунен. Инами инсонҳо, инами оя, инами ҳадиса барои чархондани осиёби золим, яъне ки бозам мазлумтар кардани барои мазлумият ира истифода бурда истодан. Биброен ҳадди ақал бинависен охи статья, ё биброен видео кунен, ё просто овоз запис кунен, партоен, рутона нишонатен. Биброен ку охи. Резко агрессия. Ба Худо қасам, ман намефаҳмам, чӣ хели тарбия ёфтагӣ ҳастед, чӣ хели тарбия аст и агрессияи шумо, чӣ намуд агрессия аст? Ҳози ман бирам дар дуруни церковь бидурам, бишинам, бугум, ки ҳами Исус, Исо ҳамаш дурӯғай, бугум, бишинам ҳамуҷа ку дар дуруни церковь пеши домулош да бирам, қатъи домуло спорить мекунам, ҳама ҳамҷа истодагӣ аст, бугум, ки нами чиз дурӯғ аст, бугум, ҳама инсон агрессия намекунад. Ҳама инсон мешина, ҳуй мекуна, китобша меёра, мега, нами намиҷа, намиҷа, намиҷа аст. Ина ман мегум, ман намиҷа бовар надорам. Ӯ мегарда, қатима гап зада мешина, ягон агрессия нишон намета, ягон грам э бизайра калаша и бовар надорад дар дини мо, биги занша, биги духтарша, биги очаша зино ки, итари гап нест. Мешина, қатид гап зада. Ман санҷиш кардагим да и чиза, ман рафтагим дар церковь, ман санҷиш кардагим. Гуфтам, фалон фалон чизо чӣ хел омадагӣ аст и чӣ хел шидагӣ аст, неҷаш? Ман гуфтам, ман ҷода боварӣ надорам, чӣ вай неҷа сомнение ҳаст, не хеле шидагӣ аст. Ман рафтагӣ дар ҳами церковь ҳамиё ҳамин саволоро додагим. Мере, ҳами даромадан баробар кофе дар пешат, бешухӣ, кофе ё чой омода мекунад, қанд мондагӣ аст, ширинӣ, ширинӣ мехӯрӣ, мешинӣ, гап мезанӣ, мегӯй, гӯш мекунад. Ду се нафар мешинанд, гӯш мекунанд. Одамои омада рафтестанд, ӯам метавонанд биён присоединяться шаванд қатите, яъне ки дар онҷо бишинанд. Чой аст, кофе аст, конфет аст, хӯрда гап мезанӣ қатиш. Ягон агрессия надора, ба Худо, ягон агрессия чувствовать намекунӣ. Оз бидро дар дохили мачити мо як чира қатия домуло спорить ка, ӯ шаттогира бибин, ӯ гуфти ҳам гап, ӯ халқ аз идат мехезуна, бизанем, бикшениш, мега ира. Ман аз дӯстои худм агрессия дидам да, ҷанамуд гап зада рафтан дар телефон тарафи ма ку. Ма гуфтам, ман нафаҳмидаистам, ози ҳеч хеле аст. Баъд ман фаҳмидам, ки чӣ гап будагиша, не ки иша намегум, анами фаҳмидагӣ ман намегум, ки чӣ гап аст ва чӣ рафта истодааст. Боқӣ саломат бошен. Ҳамаи инсоное, ки менависен, ҳамаи инсоное, ки гуфти ҳамо гапо, ба номи худ бисёр дина дӯст медорен, барои дин шумо даже касера киштанда тайёрен, худтона қурбонии дин кунена, биброен, пас факт аснодо қати мубориза барен, ки то ки дин, дини ислом барои чархондани осиёби золим истифода нашавад. Фаҳмидем? Умед аз Худо дорам, ки хуб фаҳмидем. Ва мақсад, мароми ман айнан мубориза ҳамон ба намун шайтонҳо, якчанд шайтон ба номи муллову эшон, якчанд шайтон. Ман бисёр эшонҳои аслиро медонам, бисёр бачаҳое, бигем, ки диндор ва бигем, худи аз ҷомон дар восе як эшон худша дор кашид, кишт, медонед, на ӯ ҳамсоямон буд. Агар кадомитон надонед, мо аяк кӯчаем ҳамо эшон қатӣ, бобо эшон қатӣ. Яъне ки уҷада як эшон нест, уҷа чандта эшон бобо дорем, бисёр инсонои хуб, бисёр инсоно. Ана ҳаму эшона заставить кардан, ки бояд пушти Эмомалиро гирифта, якчанд ояву ҳадисҳоро бигем, ки дар ҳамон масҷиду дар дигар ҷо эшон бобо буд, истифода бара, ӯра тӯҳмат ба одамкушӣ кардан, ба авария тӯҳмат кардан, делаҳуй кардан, маҳкам мекунем, тарсондан ӯра. Гуфтан, фақат нами якчанд оя ҳадисҳоро бигӣ, намеро ба манфиати нами Эмомалӣ, нами ҳукуматдории мо имрӯз, соқи саломатии давлатомон истифода бар, ба кала нагирифт. Ҳамин қадар давлениш овардан, ки бибин, инсоне дар пеши Худовандаш чӣ қадар пок аст. Яъне ман онахои эшона болои даст мевардорам. Дор кашид хича, ман қиссаи ӯра ҳамсоямай мегум ку, дор кашид хича, дор кашида, ислома барои чархондани осиёби золим истифода набурд. Инайра меган реал. Инаира меган эшон бобо, инаира меган боби домло. Мефаҳмӣ намера? Пиёз мекоранд, такси кор мекунанд, замин доранд, гандум мекунанд, картошка мекунанд. Аз хонаи мардум шикам сер намекунанд, садақа намегиранд, талича намебанданд, хонаошонда талича баранд, шогирдошона намебаранд, биё биё бидиздем, биё ҷаноза намераванд, хотири паласгирӣ ҷаноза намераванд. Ҳамаи корошона, хизматошона барои мардум аст. Тамоми хизматшон барои мардум аст. Зиндагишона аз хонаи мардум намечархонанд. Она ура мегӯянд, ки боби эшон, боби домло мегӯянд. Уно боиси эҳтиром аст. Ай чортае ки мебироя, оя ва ҳадиса мегира, барои чархондани осиёби Эмомалӣ ва чархондани оилаи худаш истифода мебарад. Мефаҳме намера? Яъне ин чиза дуруст бифаҳмен шумо. Ман ку зидди эшону милову аслие ки мо дорем ҳастам, бародарое ки якчандташ биромаданд, хориҷ аз кишвар қарор доранд. Аз дасти ина ҳами имрӯза Мирзову Ботиксу ва якчандтаи дига ман дорам дар инҷа ҳозир сурату чиёшуна хати ҳамиё партофтагӣ ҳастанд, ки ин ҳамиё чӣ хел ин мардума фурӯхтанд ва иё тасмим нашиданд, ки дина ба ҳам чархондани осиёби золим истифода баранд, ояра, ҳадиса истифода баранд ва гирифтани инора намедонам ба гуногун ҷурму террорист, экстремист, салафиву дигара дигара дела ҳуй кардан, иёра гирезондан, турондан. Иёра мегӯянд, ки мора мо ими бародар мега, ман нафаҳмидам, мега, мора метонистанд биям баран зиндон кунанд, яки зиндон накарданд, мега, мора просто гирезондан, да, гирезондан. Хичон меомадан, хабар медоданд, ки бигирез, ки шери нар ки меқапана дар қафо чидестанд. Хичони гапа мегуфтанд, мега. Хичон мора мегирифтан, ай границаҳо берун мекарданд, ки биё, ман ёрдамат мекунам. Мега, нав ман мефаҳмам, мега, ман нав мефаҳмам, ки ино просто намехостанд, ки мо дар Тоҷикистон бошем. Халос, якчанд тара зиндон карданд, дигарора бигем, ки ҳамара гирезонданд. Нами эшони Мирзо, нами эшони тутикал, тутмоникал, панҷа паришони шакар, инамиё ба ном ҳамиё, ба ном эшоно, инамиё ҳами бигем, ки фурӯхт ина миллата, ҳами диндори миллата фурӯхт. Не ки ӯ метарсанд, бо намебироянд мубориза баранд зидаш. Проблема дар ӯ аст. Ҳамун коре ки масъулияти ӯ буд, ҳамун коре ки ӯ мекарданд, ҳамаи ҳамин корро ҷамъбаст карда бигирем яташа. Ман ба тамоми нами надонистанам ҳамин чиза дарк кардам, ки ҳамин бозиёро чӣ хел бурда истодан. Биромадам дар мобайношон, ки инами инсон шайтон аст, инами инсон аферист аст, инами инсон нами корро карда истодааст. Бибиром, боз ҳамун инсоное ки дард доранд, ӯ мебироянд, мегӯянд, ки тай номи дин гап назар, ки ту дина намедонӣ. Дар куҷо ма оя гуфтам? Дар куҷо ма ҳадис гуфтам? Дар куҷо ма чизе гуфтам, перевод кардам барои шумо, ғалат перевод кардам, ки ман намедонам? Ё дар куҷо ма гуфтам, ки алҳамдулилло, ин нодуруст аст, ё ки намедонам, як ҳадис ё як оя ин нодуруст аст? Дар куҷо ма гуфтам ҳамин гап? Якта хаторо биёванд, мебироянд, не ки сата гуфтагӣ ма. Дарди ҳами аст, дарди ҳамун бародар аст, ки аз дасти ҳамиё дар бадар аст. Саташаку хап мекунад, ята иштибоша унаме, ки ана ки дига чанд қа сафсата мехонем, хонда мегирем. Мада похринай, ма зидтон биромадам, ма даканса мерам, куни шуморо ҳуй мекунам. Ана миқа гап, ту дина сафсата гуфтӣ. Дар куҷо ма гуфтам дина сафсата? Не, ти рамиҷа гуфтӣ, ку сафсата мехонӣ. Ба дараҷае меоранд, ки хеле давлениро кунам, пур мекунанд, хеле пур мекунанд давлениро, ки ами ҳуиш бутун мегӯида, инам хеле бухта меқапи, мегӯи астағфирулло. Хай, бародара, ма дин гуфтам дар ҳамиҷа? Не, сафсата гуфтӣ. Яъне ман чира сафсата гуфтам? Ту дина сафсата гуфтӣ. Бача, номи дин аст ҳамиҷа? Не, ҳоҷи ман бубурам дар кӯча, бугум, ки сафсата, ҳамаи чи сафсата бугум. Ту мехезӣ, мегӯи, дин сафсата гуфтестаи. Ман ҳамаи чӣ назар дорам: инами ҳаёт, зиндагӣ, инами мошин, хона, дар балинса, дигар ёша дар назар дорам. Мисол, яктаи ҳамира дар назар дорам. Шояд ту мега, номша нагуфтӣ ку. Хулас, саломат бошен, сарбаланд бошен, хонобод бошен. Агар ки хоҳед, ман дар ин масъала баҳс кунам, пас анамо шумое ки медонен, бибуроем ба факт, далело, ки чӣ хел ино дина барои чархондани осиёби золим истифода бурда истодааст. Бибуроен, дар майдон мубориза барен, зидди ё барен, зидди Эмомалӣ не, зидди ё мубориза барен, халқа огоҳ кунен, ки ё инаи ба ном муллоҳо чӣ кор карда истоданд. Шумо халқа бедор кунен, халос. Ки дина бозӣ дуронда истодааст, ки дина барои чархондани осиёби золим истифода бурда истодааст, инами қадар чиз фаҳмидед. Ана баъд кадомед, ки дар бораи ҳам братишкои ман дарак дорен, ҳам братишкои ман, ки Эмомалӣ дӯстдоро буданд ку, мо до конца мубориза мебарем. Ман то ҷон дар бадан дорам, против шумо ҳастам. Мо куҷо шидан? Ҳам ҷоношон тамом шид аз баданшон ё ки чӣ хеле шидам? Дар бораи ҳам братишко кадомит агар маълумот дошта бошен ку, хабар кунен, баъд бинависен дар ҳами комментария, ки куҷо шидан додарои ман наметованд. Боқӣ саломат, сарбаланд, хонобод бошед ҳаматона. I love you, поцелую. Эҳтиёт кунед.